салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Субҳи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азизам, созе нағзе саломатиётон соз, фарзандакотон соз. дӯстони азиз, мошаллоҳ, бинен, медонем ки ҳама ҷода барф борида, не ки шаҳри мода нав барф борида. мошаллоҳ, алҳамдулиллоҳ ки худованд моро ба ин рӯзу соат, ба ин зимистони пурфайзу бобаракат расонда. ира бинен дӯстони азиз, и сафедира бинен, осмона бинен. худованд ҳама вақт осмонам хел софу беғубор бошад, хонаҳои ҳамамон пур ай файзу баракат бошад. сафеди, орд, шакар, хай чизе ки сафедияи худованд, тухм, ҳама вақт хонаҳомон пурфайзу бобаракат бошад ва зиндагӣ бе ҷангу ҷанҷол бошад дар хонаи ҳар яки мо мусулмонон. ина бинед, ҳаво соф, барф. навҷа мардакай занакай мошин тоза кардистан. Не ки дӯстони азиз, барф боридаю ҳаво ки софа ях кадай. ина мошини мара бинем уҷа ях кардагия. азима пеш кунам. унамо якум не, дуюм не, сеюм мошини чи сеюмангиш мошини маҳай. ҳама болошон барф ях кадаги. озис пешай мактаб рафтан, пешай курс рафтан, мефром яхи ӯро ов мекунам, баъд насиб бошад курс меравам. намехоҳ дӯстони азиз, бинен, мошаллоҳ, алҳамдулиллоҳ ки то ин даму соат зиндаву саломатем. худоро шукр, беҳисоб шукри бепоён. бечораҳо мошин тоза кардистан. ҳозир худумам хел мешам. мефром мошинакма тоза мекунам барфакоша. намехоҳ дӯстони азиз, худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. И як чӣ буд ки ман ба шуморо расондум, яъне ки дар шаҳри мо нав якум бор барф борида, бо ҳамурам ях бандӣ. ҳамин қахнакай ки мегӯй дар Сибир бошем.